Асалом, чӣ хелен шумо қа калон шиден? Мара нашинохтен? Нашинохтен? Пеш гулако чӣ мекови? Нав гулако ба ёдат зад. Кӯдакои марам ҳастанд. А ёдат набурор. Нав ба ёдат зад гулак дорӣ. Ҳамун ту набуди ки айбари гулакҳо барои орзуҳот гузаштӣ. Ҳамун ту набуди ки ман мошин мехарам гуфтӣ. Ман зиндагӣ маълиш мекунам гуфтӣ. Ҳамун ту набуди? Нав гулак ба ёдат зад. Бачи? Бачи? Мошина дидастӣ? Мошини ман. Ман ай ту ҷудо шудам, ҳар як орзуе ки доштам амал гардондам. Ту чӣ? Ба такси ҳолиам гаштаистӣ? Ин нағзай. Мада дар кор боша, ҳар рӯз мебиём пеши кӯдаком. Кӯдакои марам ҳастанд. Ман барои мошин гирифтан ҳаракат накардам. Ман барои фарзандам ҳаракат кардам ки зиндагии хуб дошта бошанд. Пай орзуҳо чава ба гулако кор нагир. Фаҳмидӣ? Дадай кто? Аҳамият наде бачаам. Язанак. О гули ман ҳам Намакус ман шуд сӯхтам, заҳрам шуд нури қалбам омаду дардам шуд, дардам шуд. Намакусахам шуд, заҳрам шуд нури қалбам